дар толори муассисаи давлатии мактаби санъати ба номи Шодмон Алифови шаҳри Бӯстон ҷаласаи кории сайёри Кумитаи иҷроии Марказии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон бо масъулини самти идеологии Кумитаҳои иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят доир гардид. Дар кори он муовини раиси Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, муовини раиси вилояти Суғд, роҳбарият ва кормандони Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, раисон, мудирони шӯъбаҳои таблиғот ва иттилоот, занону ҷавонон, сармуҳаррирони нашрияҳои ҳизбии Кумитаҳои иҷроии ҳизб дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ширкат варзиданд. Дар рафти ҷаласа таъкид гардид, ки бо назардошти дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба вусъати корҳои идеологӣ дар самти густариш бахшидани худшиносиву худогоҳии миллӣ, ҳисси ватандӯстиву ватандории мардум, баланд бардоштани маърифати сиёсиву ҳуқуқии аҳолии кишвар, бахусус наврасону ҷавонон ва ғайра, ки дар Маҷлиси васеъи Кумитаи иҷроии Марказии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон санаи 17 июли соли 2025 баён гардид, Кумитаи иҷроии Марказии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки бо масъулини самти идеологии Кумитаҳои иҷроии ҳизб дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҷаласаи сайёр баргузор намояд. Муовини раиси вилояти Суғд зимни суханронии худ таъкид дошт, ки Кумитаи иҷроии ҳизб дар вилояти Суғд дар пешбурди самти идеологӣ дар вилоят, алалхусус дар баландбардоштани сатҳи шуурии сиёсӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ, баргузории мулоқоту вохӯриҳо, дастгирии сиёсати давлатдорӣ, ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва баландбардоштани ҳисси ватандӯстиву ватанпарастии сокинон фаъолияти густурда дорад. Муовини раиси Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон сухан намуда, вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин оид ба вусъати корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ, мавқеи ҳизб, сиёсати давлатӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ, тарғиби дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар ва таҳкими амнияти миллӣ дастуру супоришӣ мушаххас дод. Дар ҷаласа як қатор фаъолон ва мудирони шӯъбаҳои таблиғот, иттилоот, ҷавонони Кумитаҳои иҷроии ҳизб дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, ки саҳми арзанда дар пешбурди корҳои тарғиботӣ доштанд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд.